Assalomu alaykum binolardan muhtaram. Bashir diplomli vracholog, androlog, xirurg va vrachologическая диагностика ikkinchi yo'nalish. Binolardan muhtaram, mana bu dalda shahri Toshkent уже Юмрус kasallar qabul qilishim. 21 yanvar 2025 sol to 1 fevral мудар ҳаминҷа ҳастем. Ман рӯзҳои оператсия рӯзҳои приёмный буд, пага рӯзҳои оператсионный аст. Дар андрология чизе ки консерватив табобат кардан ёки ҷарроҳӣ табобат кардан ҳамааш мо мекунем. Дар ҳамин ҷа ҳам ҳамин корро кардистем. Бинандагон муҳтарам, барои шумо як фоида маслиҳат додани ҳастам ки ҳамин ман дар таҷрибаам 10 сол шудааст мебинам ки бисёр бемориҳое ки ба ман муроҷиат мекунанд ва ёда касалҳое ки агар як касал бошад дигараш чизе ки духтур худаш медонад ҳамаро табобат мекунад. Ҳамаям натури диагноз монанд. Чи аст? Мисол шумода дар андрология сета касали асосӣ аст. Ин гипоgonadизм, нахостани хамхобагӣ, нахистани узви мардонагӣ, эректилный дисфунксия, и тестамом кардан безурриётӣ. Яъни ҳамин тестамом кардан ва ҷинсизаи беқуввати ҷинсӣ ба медрояд, ҳамин спискада. Яъни ҳамин касалҳое ки шумода ҳаста, лекин шумо ки ба шифокор муроҷиат мекунед, аз куҷо мефаҳмед ки шумо туғри направлениеда рафтестед? Яъни туғри шуморо табобат кардестед. Ки шумода ҳамин муаммои ин муаммо монда шумода простатит табобат мекунад. Простатит чи аст? Яъни шумода агар вақти пешоб карданда ягонта муаммо доштаг бошад, ҳамин якҷоя омадаг бошад, вақти пешоб кардан сухта кардан, тез пешоб рафтан, ҳар 10 минута 15 минута напориш суст шудан ва ба ғайри ҳамаи бо шумода ва шабона барои пешоб хестан, напориш сустан ё дарк кардан, ино ҳамаш аломати простатит аст. Лекин аломати простатит надошта шумо ҳамин муаммои дигар қатъи муроҷиат кардед, шуморо массаж кардаистай, ҳар хел физиолечение хоб кардан, табобат кун, горячий кӯлои гарм кардаистай, ин значит шумо направление натуғри рафтестед ва табобат шумо намеёбед. Барои ин бисёр бемориҳое ки муроҷиат мекунанд, ҳамин аввал дар табобат кардагӣ ай духтуро дилаш мондагӣ мегӯянд ки ман духтур рафтам, инфексия ёфт, уреоплазма ёки набоша варикоцели доштум, варикоцели бошад таъсири чи ба таъсир намекард, ман бенасли қатъи нею заифи қатъи рафтам, тестамом кардам, варикоцеллера оператсия кардам. Ҳамон варикоцеллера метавонист ҳамин оператсия кард, лекин ин худи табобат нест. Табобат ҳақиқи табобат ки ҳамин муамморо ҳал кардан. Мисол ман бисёр такрор мекунам, агар тест тамом карданда шумода аз аввал бошад, аз аввал тест тамом кардан шумода агар лидокаин қатъи вақташ лидокаин кардед, мо мисол пеш аз халхобагӣ сари мардонагӣ ба акриол про эмла ёки набоша софт спрей иҷода аста, ҳаминро кардед ва вақташ дур шуд, шумода тест тамом кардан хассосияти сари мардонагӣ баланд аст. Дигар ки агар дигар ҳолат агар ҳамин баям дур нашавад, дигар ҳолатҳоро обязательно омӯхтан дар кора, дидан дар кора, проверка кардан дар кора. Барои ҳамин гуфтани ҳастам ки дигар мисол безурриёти қатъи мераванд, мегӯяд ай ту простат, лекин шумо ягон аломат надоред, ягон шикоят надорем барои простат, ҳамин гуфтаги аломат. Барои ин простатит худаш статистика 4% аз касалҳои урология, 4% ҳолатода мешавад. Барои ин дар як сол ман бисёр беморҳоро мебинам, қабулан ба бисёр мебиёд, муроҷиат мекунанд. Дар як сол 10 та ҳақиқи простатитро мебинам. Дигар ҳолатода вай простатит нест. Вай простатитам табобат карданда просто якдом узи қатъи намекунам. Ура секрет простатит мегирам, давоҷа агар лейкоцитро дараҷааш 10-15 бошад, урам ҳамин 10-15 ҳам шумо аломат қатъи, яъни шикояти шумо якҷоя омадагӣ бошад, да, конечно простатит аст. Лекин ҳамаде ҳам мегӯянд шамолзадагӣ ва албатта ин натуғри аст. Амра туғри кардан дар кор аст. Яъни шумо фоида ҳамин аст ки агар шумо ҳамин хеле ман гуфтаи бори агар шудеста бошад, муаммо простатит дани дигар ҷода бошад, простатитро табобат кардаиста бошад, значит шумо натуғри направлениеда ира туғри лечение кардан дар кор аст, саломат бошед. Агар саволтон доштаг бошед дар комментарий нависед, видеои мо ба шумо фоида овардаги бошад, лайк кунед ва поделитса кунед. Саломат бошед.